Бардори на рӯ пари қалаи магазинмо рӯ пари қалаи хеме дорем бардори на лобои хе телефоно ҳаст ина. Лобои наму телефоно ҳаст симкарта аксякагем ина. Лобои хе симкарта ҳам дорем симкарта бигири зараи наушин бе пулай бардори на марҳама. Ина. Лобои хе телефоно ҳаст аксякагем плюс лобои хе телефона дори на биё болои штумте телефонои пачка биги бардори на нав iPhone 15 Pro Max 16 Pro Max шакли мазури аксякагем бардор марҳамат бардорҷоно биёна. На марҳамат бардорҷоно алиш болои штум лобои кора мекунем бардори на бием. Марҳамат. Симкарту аксякагем лобои наму симкарту ҳаста ина. Ина бардорҷоно. Магазинмо рӯ пари қалай намуста қалай бардору пари типа. Ина бардору марҳамат. Зараи наушин бе пулай кардем симкарта пара. Бардор лобои наму расетко телефоно ҳастай алиш болои штум телефоне кира тонатен болои штум тени хеле ҳам мешава бардор ина.